ба саволҳои мо хатмкардаи донишгоҳи Мадинаи Мунаввара Суҳроб Одилиён ҷавоб мегӯянд. ва инҷо як саволи иловагӣ омадааст. хуб мо чанд рӯз пеш дар бораи тӯмор суҳбат карда будем. инҷо савол доданд: бародар, раднома дорам, сураи Ихлос ва Ёсину Таборак дорад. моло гуфт ки китфи ростат гирифта гард. оё ин ҳам ширк аст? фаврӣ ҷавобашро гӯед, то ки агар ширк бошад дур кунам ё дар барам гирифта гардам. савол карданд. бисмиллаҳ, алҳамдулиллаҳ, вассалату вассаламу ала расулиллаҳ. аммо баъд, дар мусаннафи ибни аби шайба раҳматуллоҳи алайҳ омадааст ки иброҳими нахаӣ гуфтанд ки кану якраҳуна тамаима куллаҳа минал қуръани ва ғайрил қуръани. саҳобаҳо ва тобиин, алал хусус устоди бузургворашон Абдуллоҳ ибни Масъуд ва Алқама, Асвад ва дигар шогирдони ибни Масъуд, онҳо ҳаром мешумориданд тӯморро, хоҳ аз Қуръон аст, хоҳ аз ғайри Қуръон аст. тамоми анвои тӯморҳоро, бардошта гаштани он ва гирифта гаштани онро ҳаром медонистанд. ва истилоҳи якраҳун, яъне макрӯҳ медонистан, дар истилоҳи гузаштагон, дар истилоҳи саҳобаҳо ва тобиин манзур ҳаром аст. аммо дар истилоҳи мутаахирин аз уламои усули фиқҳ ва фуқаҳо макрӯҳ ба ду қисм тақсим мешавад. макрӯҳи таҳримӣ, чӣ хеле ки дар замонаи гузаштагон буд, ва макрӯҳи танзиҳӣ, ки макрӯҳи танзиҳӣ яъне кардани он феъл ҳеҷ боке надорад, вале тарки он савоб аст. ин дар замонаи саҳобаҳо ва тобиин набуд. бинобар ин вақте ки дар китобҳо мехонед ки саҳобаҳо макрӯҳ медонистанд ё тобиин макрӯҳ медонистанд, мурод ҳаром аст. бинобар ин Абдуллоҳ ибни Масъуд, саҳобаи бузургвор, Абдуллоҳ ибни Аббос радияллоҳу анҳумо, муфассири Қуръон, бачаи амаки ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам, Ҳудайфа, ва ривояти аз имом Аҳмад омадааст ки тӯморҳое ки аз Қуръон навишта шудааст, он ҳам мамнӯъ аст, ҳукмаш ҳаром аст. агарчи ширк нест, агар тӯмор маҳз аз Қуръони карим навишта шуда бошад, ӯ ҳаром аст гирифта гаштанаш, ширк нест, вале мамнӯъ аст, яъне ҳаром аст. бояд инсон ин амалро иҷро накунад. ғайр аз ин умуми далелҳо барои наҳй омадааст. яъне пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам аз гирифтани тӯмор ва аз бардоштани тӯмор манъ карданд ва гуфтанд ки бардоштани тӯмор ширк аст. ва касе ки ба тӯмор такя кунад, аллоҳ таоло ӯро ба тӯмораш ҳавола мекунад гуфтанд. хулоса наҳй омадааст ва дар ягон ҷо тарғиб ё амр наомадааст. дар Қуръони карим дар ягон ҷои он ва дар ҳадисҳои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам амре наомадааст ки моро Қуръон ва пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам амр карда бошанд ки мо ҳамроҳи худ аз Қуръони карим ё аз ҳадисҳои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам тӯморе дошта бошем, балки наҳй омадааст. ғайр аз ин Қуръони карим барои хондан ва фаҳмидани маъонии он ва тибқи он барои амал кардан нозил шудааст, на барои ҳамроҳии худ бардошта гаштан ҳамчун тӯмор. ғайр аз ин вақте ки инсон тӯморе аз Қуръон дошта бошад ва ба тавсияи ин, чӣ хеле ки дар суол омадааст, ҳамеша ҳамроҳии худ гирифта гарду дар китфи худ баста гард, яъне ба ҳоҷатхона медорад, ба ҷойҳои нопок медорояд. ва ҳоло ки мо вазифадор ҳастем барои эҳтироми Қуръон ва барои боло бардоштани Қуръон, ва Қуръон барои ин наомадааст. ва инчунин ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам сахттарин шахсияте буданд ки бисёр балоҳо кашиданд, азобҳо кашиданд, озорҳою азиятҳо дода шуданд. чӣ хеле ки дар ҳадис омадааст, гуфтанд ки ашадду ннаси балаъан ал-анбия, сахттарини мардум аз рӯи бало пайғамбарҳо аст. худи ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам аз тамоми анвои бало ва мусибатҳо азоб дода шуданд, озор дода шуданд, вале ягон маротиба тӯмор нагирифтанд ҳамроҳашон. ва агар дар тӯмор гирифтан хайр мешуд, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ин корро иҷро мекарданд. хулоса гирифтани тӯмор ва бардошта гаштани тӯмор
حرام است اگر از قرآن باشد. اگر از غیر قرآن باشد شرک است. علل خصوص بعض جادوگرها و سحرگرها قرآن کریم را با خون و با دیگر نجاست و ناپاکی ها می نویسند. وقتی که انسان نظر می کند می بیند که سوره فاتحه یا سوره از سوره های قرآن نوشته شده است، مغرور نشود که این قرآن است، بلکه احتمال است که آنها با چیزهای ناپاک نوشتند که این شرک و کفر است. والله تعالی اعلم.